салом эй шогирдони хурраму шодам салом эй наслҳои мулки озодам шумо соҳибсаодат бачагонед ба ҳар кори ватан доим тайёред ассалому алайкум хонандагони азиз шогирдони оқилу донои ман дарси имрӯзаи мо дарси хонандагони азиз дарси навбатиамон оғоз меёбад ба дарси имрӯза тайёр ҳастед кайфиятатон чӣ хел аст супоришҳои вазифаи хонагиро иҷро кардед баракаллоҳ бениҳоят навз ҳамеша бо кайфияти хубу аъло бошед якдигарро ҳурмат кунед супоришҳоро дар вақташ иҷро кунед мо тозабаҳори гулнисори ватанем дилбастаи равнақу барори ватанем ҳарчанд ба ҳар канор роҳ мепӯем ҷони ватанем дар канори ватанем хонандагони азиз мавзӯи дарси имрӯзаи мо мувофиқати шумора бо исм мақсади дарс хонандагон мувофиқати шумора бо исм чӣ гуна аст меомӯзанд бо вазифаи шумора шинос мешаванд саволу супоришҳоро пурра аз худ мекунанд иҷро мекунанд натиҷаи чашм дошт мавзӯи нави имрӯзаро пурра аз худ карда супоришҳоро иҷро карда метавонанд ба вазифаҳои шумора маълумот дода метавонанд машқҳоро иҷро мекунанд бачаҳои азиз шиёри дарси имрӯзаи мо тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм қуфлкушои ҳама дарҳост илм албатта соҳиби илму маърифат бошед соҳиби илму маърифат будан яке аз фазилатҳои бузурги инсонист чунки инсон ба воситаи илм ба мартабаҳои баланд мерасад омӯхтани илму маърифат мунаввар кардани фардои ҳаёт аст инак хонандагони азиз ангезиши зеҳн ба шумоён машқи дусаду се ҳамчун супориши вазифаи хонагӣ дода шудагӣ буд анакнун дафтарҳоро кушода супоришро бо ҷавобҳои худ муқоиса кунед супориш чунин буд дархоттироред ба имлои ин шумораҳо аҳамият диҳед ва дуруст нависед пан килограмм анор ҳафт то китоб бистудуюм се00 бехниҳоли себ синфи дуюм чоряки чорум соли 2у0з6ашум даҳ рӯзнома б5 қадам дуртар анакнун ҷавобҳои худро бо ин ҷавобҳо муқоиса карда бинед панҷ килограмм анор ҳафтто китоб бистудуюм се0а0 бехниҳоли себ синфи дуюм чоряки чор дуҳазоршашум даҳто рӯзнома бст5ан қадам дуртар панҷҳаш сола хонандагони азиз агар шумо ҳам ана ҳамин тавр навиштагӣ бошед баракалло офарин инак хонандагони азиз дафтарҳоро кушода дарси имрӯзаро ба дафтар бо ҳусни хати зебо менависед баёни дарси нав мувофиқати шумора бо исм چون شماره مقدار را می فهماند. در زبان تاجیکی چیز شمرده شونده یعنی اسم با پسوند جمع ساز نمی آید. مثال دو پیاله پنج داستان صد دفتر تکرار می کنم بچه های عزیز چون شماره مقدار را می فهماند. дар забони тоҷикӣ чизи шумурдашаванда яъне исм бо пасванди ҷамъсоз намеояд ду пиёла панҷ достон сад дафтар чизи шумурдашаванда ғайришахс бошад бештар шумора ба сурати ҷамъ меояд мисол даҳҳо гулчанбар садҳо тонна ангишт ва ғайра чун истисно гоҳи исм низ ба шакли ҷамъ меояд монанди ҳазорҳо коргарон яъне хонандагони азиз бори дигар такрор мекунам чизи шумурдашаванда ғайришахс бошад бештар шумора ба сурати ҷамъ меояд даҳҳо гулчанбар садҳо тонна ангишт чун истисно гоҳи исм низ ба шакли ҷамъ меояд монанди ҳазорҳо коргарон албатта ин мисолҳоро ба дафтар менависед бо ҳусни ҳатти зебо тозаву озода қоидаи мувофиқати мубтадо ва хабари бо шумора ифода ёфта чунин аст шумора ба вазифаи мубтадо биёяд хабар бештар дар шакли ҷамъ воқеъ мегардад такрор мекунам бачаҳои азиз қоидаи мувофиқати мубтадо ва хабари бо шумора ифода ёфта чунин аст шумора ба вазифаи мубтадо биёяд хабар бештар дар шакли ҷамъ воқеъ мегардад ду нафар деҳқон роҳи хирманро пеш гирифтанд дусе нафар моҳигир лаб-лаби дарё қадам мезаданд хонандагони азиз калимаҳои ишоратшудагиро хат кашед ва албатта бо устодони худ шарҳ диҳед вазифаи шумора дар ҷумла шумора ба вазифаи мубтадо хабар муайянкунанда пуркунанда гоҳи мустақил ва гоҳи ҳамроҳ бо нумератив пешоянду пасванд бандаки аст феълҳои будан ва шудан меоянд такрор мекунам бачаҳои азиз шумора ба вазифаи мубтадо хабар муайянкунанда пуркунанда гоҳи мустақил ва гоҳи ҳамроҳ بانومیراتیف پیشایند و پسوند بندکی است فیل های بودن و شدن می آیند با وظیفه مبتدا چهار رقم جفت است چیل کمال جوان است در این جمله ها شماره های چهار چیل ба вазифаи мубтадо омадааст албатта ҷумлаҳоро ба дафтар менависед ва ба зери шумораҳо хат мекашед ба вазифаи хабар шумораи ғолибони озмун даҳ-2увздаҳ нафар буд то ба хона баргаштан соат ҳашт шуд дар ин ҷумлаҳо خبر شماره ها ده دوازده نفر بود هشت شد شما این شماره ها در جمله به وظیفه خبر آمده است به وظیفه معین کننده ده نفر شاگردی معلم ما در دانشگاه تحصیل می کند نیلوفر در بین خوانندگان سینفی دویوم зҳама зиёд шеър медонад дар ин ҷумлаҳо шумораҳои даҳ нафар синфи дуюм ба вазифаи муайянкунанда омадааст ба вазифаи пуркунанда рӯдакӣ нӯҳро пур карда буд ки шеър мегуфт бибӣ ба 75 қадам монда буду лекин риштаву чархаи худро ҳеҷ ба замин намегузошт дар ин ҷумла шумора ба 7афтоду пан ва 9ӯро буда дар ҷумла ба вазифаи пуркунанда омадааст албатта ин ҷумлаҳоро ба дафтар менависед ва ба зери шумораҳо хат мекашед инак иҷрои машқи дусад ҳашт шумора ва исмҳои зерро дар ҷумла биёред мехонам бо диққат гӯш мекунем даҳҳо ниҳоли себ садҳо тонна пунба ҳазорҳо метр матоъ анакнун бачаҳои азиз ман дар ин ҷо якчанд намунаҳо овардам шумо аз рӯи ин намунаҳо худатон боз мустақил ба ин исмҳо шумораҳо ҷумлаҳо тартиб медиҳед дар боғи мактаб даҳҳо ниҳоли себ аз тарафи хонандагон шинонида шуд дар саҳро садҳо тонна пунбаҳо шинонида шуд барои либоси аскарони сурх ҳазорҳо метр матоъ рафт хонандагони азиз бо шумора ва исмҳои зерин бори дигар нигоҳ кунед ва албатта барои ҷумла навиштан ҳаракат карда ҷумлаҳо тартиб диҳед даҳҳо ниҳоли себ садҳо тонна пунба ҳазорҳо метр матоъ хонандагони азиз албатта шумо аз ӯҳдаи ин супориш мебароед пурсишҳо барои такрор дар ин ҷо якчанд саволҳо дода шудааст супоришҳо дода шудааст бачаҳо биёед ман саволу супоришҳоро мехонам бо диққат гӯш кунед ва ба дафтаратон нависед аллакай шумо ба ин саволҳо ҷавобҳои дуруст дода метавонед чунки шумо бо ин мавзӯъҳо аллакай шинос ҳастед агар хонандае ки ин қоидаҳоро аз ёд медонад барои ҷавоби дуруст додан ҳеҷ душворӣ намекашад шумора чӣ гуна ҳиссаи нутқ аст такрор мекунам шумора чӣ гуна ҳиссаи нутиқ аст шумора чанд нав мешавад шумора чанд нав мешавад дар бораи шумораи аслӣ касрӣ тахминӣ маълумот диҳед дар бораи шумораи аслӣ касрӣ тахминӣ маълумот диҳед барои таъйину таъкиди миқдори ашё миёни шумора ва чизи шумурдашаванда кадом калимаҳо истифода мешавад такрор мекунам бачаҳо барои таъйину таъкиди миқдори ашё миёни шумора ва чизи шумурдашаванда кадом калимаҳо истифода мешавад вазифаи наҳфии шумораро эъзоҳ диҳед вазифаи наҳфии шумораро эзоҳ диҳед бачаҳои азиз саволҳоро ба дафтар навиштагирифтагӣ бошед ана акнун ба додани ҷавобҳои дуруст ҳаракат кунед инак ҷавобҳои худро бо ин ҷавобҳо муқоиса кунед ва дарсҳои гузаштаро ба хотир оред ва касоне ки ин қоидаҳоро азёд накардааст албатта ҳаракат кунед азёд кунед шумора ҳиссаи нутқест ки барои шуморидани ашхос ё чизҳо ба кор меравад саволи шумора чанд чандто чӣ қадар чандум аст такрор мекунам бачаҳои азиз шумора ҳиссаи нутқест ки барои шуморидани ашхос ё чизҳо ба кор меравад шумора се нав мешавад аслӣ тахминӣ касри баччаҳои азиз шумо аллакай медонед шумора се нав мешавад аслӣ тахминӣ касрӣ шумораи аслӣ миқдори муайяни ашёро мефаҳмонад шумораи тахминӣ ашёро ба тарзи тахмин мефаҳмонад шумораи касрӣ ҳиссае аз адади пурраро мефаҳмонад барои таъйину таъкиди миқдори ашё миёни шумора ва чизи шумурдашаванда калимаҳое ба мисли дона нафар ҷилд дар даста меоянд ки онҳоро нумератив меноманд бори дигар такрор мекунам барои таъину таъкиди миқдори ашё миёни шумора ва чизи шумурдашаванда калимаҳое ба мисли дона нафар ҷилд дар даста меоянд ки онҳоро мо чӣ мегуфтем бачаҳо нумеративҳо мегуфтем шумора ба вазифаи мубтадо хабар ва муайянкунанда пуркунанда меояд такрор мекунам шумора ба вазифаи мубтадо хабар ва муайянкунанда пуркунанда меояд хонандагони азиз албатта шумо ин қоидаҳоро азёт кунед зеро дар синфҳои боло душворӣ намекашед мустаҳкам кунӣ хонандагони азиз машқи 28ро ба дафтар бо ҳусни хати зебо менависем ин матнро нависед ва онро ҳифз кунед яъне азёд кунед ба шумораҳо эътибор диҳед матнро мехонам бо ҳамроҳии ман шумо низ ифоданок хонед илм дарёест беҳадду канор толиби илм аст ғаввоси биҳор гар ҳазорон сол бошад умри ӯ ӯ нагардад сер худ аз ҷустуҷӯ такрор мекунам бо диққат гӯш карда ба зери шуморааш хат кашед илм дарёест беҳадду канор толиби илм аст ғаввоси биҳор гар ҳазорон сол бошад умри ӯ ӯ нагардад сер худ аз ҷустуҷӯ хонандагони азиз агар шумо ҳам ба зери калимаи ҳазорон хат кашидае бошед баракало офарин бениҳоят дуруст ишорат гардид албатта ин шеърро аз ёд кунед супориши вазифаи хонагӣ машқи 220 бо диққат гӯш кунед бачаҳо дар мавзӯи иштироки хонандагони мактаб дар ҳашари умумӣ нақл нависед хонандагони азиз шумо ҳам дар мактаб дар ҳашарҳои умуми мактабӣ иштирок кардаед баракалло бениҳоят нақз барои тозагии мактаби худ ҳиссаи худро сарф кунед зеро даргоҳи мактаб яке аз даргоҳҳои бузургтарин мебошад инак барои навиштани матн фикр кунед ва матн тартиб диҳед ки матни шумо яке аз матнҳои беҳтарин шавад дар матн шумораҳои касрӣ ва тахминиро албатта ба кор баред ман камтар ба шумо намуна нишон дода мондам шумо аз болои ин намуна метавонед матни худро давом диҳед ё матн тартиб диҳед дар мактаб ҳашари умуми мактабӣ эълон карда шуд дар ҳашар асосан синфҳои панҷ шаш ҳафт ҳашт нӯҳ даҳ ва ёздаҳум иштирок карданд хонандагони азиз шумо ҳам ана ҳамин тавр матн тартиб диҳед албатта шумо аз ӯҳдаи ин кор мебароед дар матни худ шумораҳои касрӣ ва тахминиро албатта дар матн шумораҳои касрӣ ва тахминӣ дар матни шумо иштирок кунад علم بر همدهنده زهر زندگی و نوربخشی نجات است. آره، علم رهنمای راهی راست، چراغ عقل، بر همدهنده زهر زندگی بوده، انسانیت را از همه بدی ها امین می دارد. بنابراین بکشید، زیادتر علم آموزید. роҳи рост чӣ гуна маълум мешавад барӯшноии илм бале аз ҳамин сабаб хонандагони азиз зиёдтар китоб хонед илм гиред чӣ хеле ки камолиддин биноӣ гуфтааст илм бар ҳамдиҳандаи заҳри зиндагӣ ва нурбахши наҷот аст онндагони зиз боҳа дариза мо ба охир расид то дарсҳои оянда саломат бошед